салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад. духтарако бозам навори имрӯза ҳаст. анам хеле платьёи дубайски надатанаи хоҳарак астай аҷоибот фасон да ҳама ҷо 1000 сомона. духтаро дар магазини хоҳаракам ки дар сеюм блок тарафи пажарка магазини 110 қарор дорад. 800 сомона духтаро байни тигрӯ аст. биём тигрӯ ай наздик нишонтиен хитонабор небинем чихе фасон аст. ман манекенда нишон метиём. размеру ҳастай духтарако IL то 2XL духтаро ё дубайскан. диден аҷоибот хушрӯ бойни моделчам ҳастай сери итальянские духтарако материалошон хулоса меҳнатош беҳад бисёр калагай. нархошонам дастрас 800 сомон. касе доставка дар кора рақамҳои савдогар дар рӯи экран маълумоти бештарро низ аз худашон мегирен. ва духтарако материало ҳастай нишон метиҳем духтаро. иёрам 1000 1200 1300 буд. ҳозир неми чизе ки дар ҷо материало дидесен 800 сомона духтаро. нигоҳ кунед лавдоманоро хито медонед дар ҳама ҷо 1200 1300 дар ҷо 800 сомони мрамро. диден аҷоиб хушрӯ наметонен айно заказ кунен. нира бисёриё куртаи фараҳноз меган балхшам ба духтаро ина мрамашам астай сезони байни ва комбахтои аҷоиб фасон. иёрам грандиоз аксия када мондиан 800 сомон кадагиан духтаро. ё чӣ холғати пӯшида мешаванд. диден ана фасони касе доставка дар корай метонен рақамҳои савдогар дар рӯи экран мондам. суроғаро низ фаҳмондам. заказ кунед доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия дохили Тоҷикистон низ доранд. духтарако шарфора биден қати ҳами куртои дубайскишон духтаро. анам хеле шарфҳои аҷоиб хушрӯ омадай. да ҳама ҷо 250 сомон дар магазини Ойша бютик 200 сомонай. аҷоибот хушрӯи бад сардан ба хушрӯ месан намеғалта. ина сериям дора духтаро. гулчошона бинен ина бо як ранги дигар. ина касе доставка мехоҳад метавонед дар рақамҳои савдогар нависен.